ай сария телефонбозӣ кардашта гумшатеза ҳамҷа киёзи мезанам ҳамҷо тамошо мекунам. очама мегӯ келни када гихча ёхе ту чӣ ёки трам чумо кадай занкалон шидай айомадаги май хаппи ҳамин хел мезани ки як фалокат меша як гап дар ҳамун фарзанди дар батн будагиш меша. муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. бачаам нами келина мегӯм ки мо уш дур омадай худо ба шукр ба наздикӣ таваллуд мекунам. охи пеш ай таваллуд кардан бояд ида халат гирифтан дар курай ягом адиёлча гирифтан дар курай барои кӯдак ҳамин чизу чораи барои таваллудхона рафтанша гирифтан дар курай кам ай фикри ҳаминам шудан дар курай бачаам. мегӯям як почакандара гирифтем додем як ҷое чиқри ёфтем шуми не падар дора не модар не авлод дора қасола кас хабаргириш надора чӣ шумо мара додем бачаҳои дигар тарафта одамои бой ҷудо кардию духтаракҳои байвой ҷудо карди доди янги чи мамуштака вардаи шаҳиҷои бачаам фарзанди одамай ҳама нағзш мебина ҳурмату эҳтироми мара мекуна хизматҳои мара мекуна ягон гап намегардона мада маъқулай фарзанди одамай ҳама занои акоҳотам нағз мебинанд ҳамсояҳо нағз мебинанд духтари хубай бачаам ихе гапа гап наза охи бояд ман нағзш бинам охи ба ҳамсояро овардем ҳоли нағз мебинӣ бачаам ҳоли ҳатта таваллуд ки кард оҳиста оҳиста ба нағз мебинӣ. ҳозир кӣ омада боша? чочакбина суми ова ай бия напа бидурем ассалому алайкум бисмиллаҳи раҳмани раҳим созай напаҷон мен шавасот ҳами дарро табишаки чӣ кор мекуна ай пишти дани дар чирки дард як ваҷаб ай дрин чипчир рӯз дароз хурда хови дар ин моҳ бояд одам биҷима охи не апаҷон ами саҳар шакидаги будум ами дарорат каниёчам онанда биё бидурем ай салом алайкум моҳи тобонум омаде. салом хабар накарда омади хе гуфтум аки дат хабар накарда биём. Ассалому алайкум созякаҷон хуби саломати хубе бобо зиндагиё ҳама тарафа биё ҷашин духтарам биё ёд кардам духтармае созячаҷон хубаки саломатиёт хубе сози хуби тинҷи ака ту чӣ хели созен шиштена очао бача чақчақ када ай худовандиам амихе пага бачаакот калон шаваю ай давлати бачаакот анамхе қати бачаакот чақчақ кардашини келинҷон чойни кабара чои гармак биёр. ҳозир холаҷон хуш омадӣ духтарам хуш омадӣ. хуш бошанача э очами дард омаданам қаизои кашдам ки акам зан та намегӯй ки ҳамун дар парора бишака охи чирки дартон як ваҷаб ай баям ҳамсоятон чӣ мега дар ҳамин хона мега келан доран дарашон чипчир духтарам ҳамин рӯз дарои ман худум шакидам ман худум келина ёрдам кардам даро тоза буданд охай ба як чиҳа ки ҳамиҳа ҳамсоя ба дари ман ба чанги ман чӣ кор дора ба келини ман чӣ кор дора ба хона дари худуша ба келини худуш кордор шавад. ака зани мондаги оча мехеста ёрдамаш мекарда изо намекашӣ. тамошобинон азиз телефони дасти шумо фақат барои видео тамошокунӣ ё занг задан нест. шумо метавонед тавассути ҳам телефони мобилитон дар хона бишинед хона наброен кор фаъолиятитона бизнеситона пеш бурда дар як моҳ ками кам аз 30,000 саркарда то 15,000 сомони пул ба даст биёред. барои ба кор қабул шудан шумо да диплом лозим нест забонҳои хориҷа донистан лозим нест ягон каса илтимос намекунед ягон каса ягон дирам наметеҳед. донишҷӯ духтарако 100% метавонед кор кунед апҳое ки дар корхонаҳои давлатӣ ё корхонаҳои шахсӣ кор мекунед шуморо ҳам 100% метавонед фақат дар як рӯз 3 соат вақттона сарф мекунед ва ҳар моҳ ҳам хеле маошҳои беҳтарина қабул мекунед. барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед ватсапи директори ширкати фабелик апай нодираҷон дар кинами поёнда мондагӣ айноми додарактон Раҷабалӣ Ибронӣ ҳозир акак менависен апай ма тамоми нозукиҳои кора нуқта ба нуқта шуморо ёд метавонам мефаҳмонам ва шуморо метавонед ки дар оянда маошҳои беҳтарина соҳиб бишед. дар ширкати фабелик кор кардан чӣ хубиё дора 21 рӯз пас маош мегирен ғайри маоши мегирифтагитон ҳар моҳа туҳфа мегирен ва инчунин вақти шумо 2 моҳ 3 моҳ дар ширкати фабелик кор мекунен директор мешен дар ин ҳолат 20,000 сомони аз ҷониби ширкат туҳфа мегирен
инчунин як чалаи тиллои дига аҷониби апай нодираҷон барои ҳамин ҳаракат кунен кор кунен ва ногуфтан ҳамона вақте ки шумо дар ширкат кор мекунен ва таваллуди ҳар як фарзандтон мешавад бо барои таваллуди ҳар як фарзандтон 10800 сомони дига аҷониби ширкат туҳфа қабул мекунен ҳаракат кунен ватсапи апаҷони мода бинависен ва кора оғоз кунен. охай бояд чаки ҳами ҳамсоя ба дари ма ба чанги ма чӣ кор дора ба келини ма чӣ кор дора ба хона дари худша ба келини худш кордор шава. ака зан мондаги учам мехеста ёрдамаш мекарда изо намекаши Ама учам кадасташ. Рост мега учам. Ай сама қара мегардам. Ну майда кор кунам, майда исус брава охи. Да қишлоқ боша чикор мекунам. Пахтачини брава, паячини брава чикор мекунам. бачам ҳеҷ гап не хай ман дар ҳами хона одами ҳами хонаам ҳечи намекуна ҳечи ҷои айбуш неста ҳеҷ ҷом кам намеша хай одами дуҷонай ҳомиладорай бечора қинай барои ва як чизи вазбина бардоштан як кора кардам айба намедонӣ ман шуморо таваллуд кардам ман дар шумо ҳомиладор будам ҳами азобоя кашидагим охи тоба кардаме чаир каш кадаи биё вунам ака ҳомиладор будаем моам таваллуд кадаем ҳами иркагич накохи мон бикуна келинай дигарам қакор намекуна чӣ кор мекуна Ма ҳами аваз зина будам ҳами мара додаш. Графтем ба зур бурш кардем мегӯ ки вақтона графтем. рост мега аммо ҳамкурси мара келинка гуфтум накадӣ бачаҳо шумо чахчах кардан гирем ма қафои авқот ячишам шумо чахчах кардан гирем ма арӯсакам тарак ёрдам кунам бишё чол ма я ҳафта миҷаям Ай гӯшам ба гӯшам бара мо чӣ мегем чӣ кор мекунам. келини кадаги хичай охи Усумши. куна дар болои сари хитиш мезана Эй самбақа чоя биёр. чава бача торт хӯрда шиштае на ина иш буда иҷа шиштае ба телефон ака ҳами кай мебинем дар дастад ҳами телефон амхе зана дар кухони телефон дар дастшон амхе ҳами хида телефон гирира занта нишон дада буда 24 соат дар дасти хида телефон кухони мерам дар дасти зана телефон и бечораи учам ҳами меҷима ай саҳар то бегара истини хонара уборка мекуна устинашо уборка мекуна ту и хеле набуди ку мардак нестӣ чикорш кунам ман хезам хати учам ҷанг кунам келиним ҳомиладор ай келин ма ёрдам бутум бехеза ёрдамаш мета ма бихезам қадиш ҷанг кунам учама мегӯ келини кадаги хичай охи ту чӣ ёки турам чумо кадай занкалон шидай ай омадаги май хаппи хишта дар телефон мегирӣ намехезя ҳай ҳуиш ка бача сиёсат ка мардакие чӣ хели занкалон чӣ хели занкалон ту занкалони мара дидай очама ҳамиҷа ҳам хеле мекуна бихебра ҳамиҷа бихез биё мо бихебра ҳамиҷа ҳоз меом даҳан шамеш кардам сурайё лабай ҷа биё сурайё лабай мардак ина омадам ҷа биё тез лабай уҷа бес чикор мекунӣ ту дар унҷа иҷа бес чикор мекунӣ дар кухни пасуда штеса буду мардак чӣ хеле пасуда штеса телефонбозӣ када штае мегам не пасуда штеса будум ту телефонбозӣ кунӣ омадӣ ё ки кор кунӣ рӯзуме титрами ҷама зиндагӣ кунам соз иш мия бақ каги иш мия бақ каги телефонбозӣ омадӣ ту не мардак хеле нагирифта телефон ай сария телефонбозӣ када шта гумша теза ҳамҷа киёзӣ мезанам ҳамҷо тамошо мекунам чӣ гапе бача ай чӣ хеле чӣ гапай не кор мекуна не як чӣ мекуна телефонбозӣ када шиштааст чӣ хел телефонбозӣ кардай ҳами телефони мана саҳар гирифт як бор қати ҳами амакиш гап зад ту ақл дорӣ ту инсоф дорӣ ту одам мусулмон ҳастӣ нахо одами дуҷона ҳами хел куна ҳоз як воқеа шава чӣ кор мекунем худмон сози келин ҳиҷо дар надора неҷ рав дароз каш бачам адамак дароз каш рав хона рав дароз каш рав уҷа шин даҷо чӣ миҷгона лабай ча чӣ гапе уҷа шин ака шин барои чӣ омадӣ хонаи ман миҷгона хонаи учам набиём очаҷон чӣ мақсад дорӣ айби шарма намедонӣ 4 рӯз шуд омадагита аз дари хона дуромадӣ дари хонатон чангай дару девортон кандагай косатон нашуштай интон наруфтай иқадар коргарӣ иқадар ҳунар дорӣ иқадар забон дорӣ хе хонаи модартай миён табанд дар хонаи модарат кор кун фаҳмидӣ
айби як каси дигае наҷӯ. Ту чӣ алов чашмат? Ту чӣ шарм намедорӣ? Ту чӣ хел мардаке ки дар сари зани дуҷон даст мебардорӣ? ҳамин хел мезанӣ ки як фалокат меша, як гап дар ҳамун фарзанди дар батн будагиш меша. Ту чӣ ҷавоб метӣ дар пеши хеши таборои одам? чана дар пеш ки ҷавоб метам? Не та дора не чана дора не ягон зоти заман дора. Кида ҷавоб метам? Таваккалш ба Худо, кор куна, келинай кор куна. Бачаи судае, барои бесоҳибӣ чӣ қавозоруш метӣ? Барои бесоҳибӣ чӣ қавозоруш метӣ? Ай худованд наметарсӣ? И як одами дуҷонай, фарзанди мардимай, падару модари нозбардор надора ки нозша падару модараш бардора. худованд ира имтиҳон кард, дар хурдиш падару модараша гирифт. Ай падару модараш монд, дар дасти амакӣ калон шуд. Чӣ қа азоби зиндагия кашид, ранҷ кашид, бепадарию модария дид, танҳо шунавид, гурусна монд, белибос монд, хунук хӯрд, касал шуд, меҳри падару модара надид. имрӯз хонадони мо омад ба ҷое ки мо ира навозиш кунему, меҳру муҳаббат кунему, сари сағира духтара сила кунем, ҳамин хел озоруш метиҳем. Сад ҳайф бача, фаҳмидӣ? Сад ҳайф ки ман шумоя калон кардам, таваллуд кардам, ба як рӯзи умед кардам ки шумо пага дастгири ман мешавину, дастгири аҳлу оилатон мешавед. Сад афсус ки ман хато кардам. Фаҳмидӣ? шумо дили ира нашикастен ҳарду. Фаҳмидӣ? шумо фикр накунед ки шумо дили сағира духтара шикастед. шумо дили анами модаре ки шуморо таваллуд кард, дили модаратона шикастед. муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ.